косметика истифода бурдани зан ба хотири зебо шудан дар назди шавҳари худаш ҷоизай ба шарте ки ҳамун зебогиша дар берун барои мардҳои бегона нишон натия. шарти дигараш и ки ҳамун краскае ки дар баданаш мекуна монеи тар шудани баданаш нашава. масалан баъзе краскаҳое ҳастае ки вақте ки дар баданаш мекуна, масалан дар нохунаш мекуна, дар қошаш мекуна ё ки дар ягон ҷои дигааш мекуна, ҳамун краска баданша тар намекуна, масалан оба ба таҳти бадан намерасона ва ҳамун ҷое ки краска мекуна хушк боқӣ мемона. масалан бар зан ғусл воҷиб шуда боша, агар ҳамун краскае ки кардагиай, ҳамун қамиқдор ҷое ки краска кардааст, ҳамун қамиқдор ҷо хушк боқӣ мемона, тар шудан намемона. агар ҳамин хел краска набоша, агар ҷоизай, чунки ғусл воҷиб шава, агар аз ғусли ҷанобат пок намешава.